дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фаъолияти 409 муассисаҳои фармасевтӣ зери санҷиш қарор гирифтанд. муовини вазир супориш дод камбудиҳо дар таваллудхонаҳо бартараф шаванд. нақшаи истеҳсоли пахта аз 100% ҳам гузашт. шумораи ҷонбохтагон дар Эрон аз 36 000 гузашт. боздошти 13 полис дар Афғонистон вобаста ба парвандаи ҳамлаи террористӣ ба донишгоҳи Кобул. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муинса Атамуллоева. салом. вазорати тандурустии Тоҷикистон эълон дошт ки зимни санҷишҳо дар муассисаҳои фармасевтии ҷумҳурӣ 588 номгӯи маводҳои доруворӣ аз муомилот гирифта шуданд. бинобар иттилои дафтари матбуоти вазорати тандурустии Тоҷикистон ахиран бо мақсади пешгирӣ аз истифодаи маводҳои дорувории муҳлати истифодаашон гузашта муассисаҳои фармасевтӣ зери санҷиш қарор дода шуданд. тибқи иттилои вазорат давоми 9 моҳи соли равон фаъолияти 409 муассисаҳои фармасевтӣ зери санҷиш қарор гирифтааст. манбаъ таъкид доштааст ки ҳангоми санҷишҳо аз муассисаҳои фармасевтии ҷумҳурӣ 588 номгӯи маводҳои доруворӣ ва молҳои тиббӣ ба миқдори 11392 адад аз муомилот гирифта шуданд. ҳамзамон вазорати тандурустии кишвар қайд кардааст ки бо иштироки комиссияи махсус ба миқдори 56918 килограмм маводи доруворӣ, молҳои тиббӣ ва маводҳои ороишу гигиенӣ ва ғизоии қалбакӣ ба сифати ба таври қочоқ ворид шуда муҳлати истифодашон гузашта бе сертификати мутобиқат ва сифат бо роҳи сӯзонидан несту нобуд карда шуданд. таҳти роҳбарии муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон Зульфия Абдусамадзода барои пурзёр намудани фаъолияти таваллудхонаҳо, махсусан беҳтар намудани хизматрасонии тиббии саривақтӣ ба занони ҳомила, занони навзод ва занони баъд аз таваллуд ҷаласаи корӣ доир гардид. тибқи иттилои дафтари матбуоти вазорат дар ин ҷаласа роҳбарони таваллудхонаҳои пойтахт ва ҳамзамон ба тариқи онлайн роҳбарони хадамоти кӯмаки аввалию тиббию санитарӣ ва роҳбарони беморхонаҳои шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок доштанд. Зульфия Абдусамадзода муовини вазири тандурустии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи ҳозиринро ба масъалаҳои беҳтар намудани хизматрасонии тиббии саривақтӣ ба занони навзод ва занони баъд аз таваллуд, кӯдакони навзод, кӯдакони то синни 5 сола ҷалб намуд. дар ҷаласаи мазкур муовини вазир барои бартараф намудани камбудиҳои мавҷуда ба масъулин дастуру супоришҳои мушаххас додааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Масчо аз иҷрои нақшаи истеҳсоли пахта гузориш дод. бинобар иттилои дафтари матбуоти раиси вилояти суғд нимаи дуюми рӯзи санаи 4 ноябр раиси ноҳияи Масчо Тоҳир Азиззода муждаи зафарро ба раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода расонид. дар ин муждаи зафар гуфта шудааст ки кишоварзони олиҳиммати ноҳияи Масчоҳ соли ҷорӣ бо мақсади зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ тамоми нерӯву заҳмати худро равон намуда дар майдони зиёд аз 12 000 гектар кишти пахтаро ба роҳ монда буданд. гуфта шудааст ки заркорони ноҳия соли ҷорӣ ба ҷои 27430 тоннаи нақша хушбахтона ба санаи 4 ноябри соли равон 27439 тонна пахтаро ҷамъоварӣ намуданд ки 101% ташкил медиҳад. то кунун афроди мубтало ба вируси корона дар ҷаҳон низ ба ҳудуди 48 миллион нафар расидааст ки аз ин теъдод дасти кам 1 миллион 221 ҳазор нафар ҷони худро аз даст доданд. бо даргузашти 419 нафари дигар аз беморони мубтало ба коронавирус дар Эрон шумори ҷонбохтагони ин беморӣ дар ин кишвар ба 36579 нафар расидааст. ба гузориши парсудаи ба нақл аз вазорати беҳдошт ва дармони Эрон дар 24 соати гузашта 8052 бемории ҷадиди мубтало ба COVID-19 дар Эрон шиносоӣ ва аз ин теъдод 2852 нафар бистарӣ шуданд. бар ин асос маҷмӯи беморони COVID-19 дар Эрон ба 646164 нафар расидааст. 13 нафар аз фармондеҳон ва нерӯҳои полиси Афғонистон ба иттиҳоми кӯтоҳӣ дар таъмини амнияти донишгоҳи Кобул боздошт шуданд. Фирдавси Фаромарз сухангӯи полиси Кобул гуфт 13 нерӯи полис аз ҷумла фармондеҳи полиси ҳавзаи сеюми амниятӣ ва мудири мубориза бо ҷароими ҷиноии ин ҳавза ба иттиҳоми кӯтоҳӣ дар анҷоми вазифа барои таъмини амнияти донишгоҳи Кобул боздошт ва ба додсизони низомӣ муаррифӣ шуданд. иттилоъ додааст бахши тоҷикии радиои Садои Хоросон.
ёдорас мешавем ки донишкадаи ҳуқуқи донишгоҳи Кобул ҳадафи ҳамлаи муҳоҷимони мусаллаҳ қарор гирифт ки ин ҳодиса пас аз 6 соати даргирӣ бо кушта шудани 3 террорист поён ёфт. Бархи манобиъи амниятӣ гуфтанд шумораи талафоти ин ҳамла ба 35 нафар ва захмиҳо ба 25 нафар афзоиш ёфтааст. ҳарчанд масъулияти ин ҳамларо давлати исломӣ ба ӯҳда гирифт, аммо Амруллоҳ Солеҳ, муовини аввали Ашрафи Ғанӣ таъкид кардааст ки Толибон масъули ин ҳамла ва гурӯҳи террористӣ ҳаққонӣ низ тарроҳи он будааст. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо таби хушу болидаро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.